ассалому алайкум дӯстони беҳтарини ма, павқаракони меҳрубон. Ҳама каса хуш омадед ба канали ма. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳат саломат ҳастед ва ирӯза видео набоша инами хел тамошои берун сар кардем. даиҷа бомдодай ма барои шумо видео монтаж кардиста будам. ман хостум ки инам хеле видео карда дар сари влогум ҳамроҳи шумо суҳбат кунам, салом алейк макунам. баъдан видеои пухтупазу набумонам. ирӯз боша духтаро тамошо мекунем як намуд пирожнии бамаззаҳака. хушрӯбак то охири видеоро тамошо кунед, то охир моро пайгирӣ кунед. боварӣ дорам ки пирожнии шумода махбул мешавад. бо ҷо чанд бигем ки хӯрок тайёр кардагим, субҳона тайёр кардагим, метавонем ки дар рафти влогмон бубинед. то охира бо мо бошед. дӯстои беҳтарини ма, дар ҷо боша пирожниро пухтанша сар кардем. ба мо лозим мешавад 4 дона тухм, 1 стакан шакар, 1 стакан кефир, ним стакан рӯған дар кор мешавад. духтаро ҷо ба калои мара нигоҳ накунем, ба калои ман калоне. барои ҳамин ман нимта гирифтагим. кефираш хеле зиёдтаракай. анами стаканное ки 250 мг ҳастай. дар хонаи ҳар яктаи мо метавонем ки ба ҳамон чен карда 1 стакан шакар, 1 стакан кефир ё шир кадомеш боша мешавад, ҷурғот ҳам мешавад. меандозем, рӯғанша нимта мегирем. баъд 1 дона разрехити лимода дар кор мешавад. лимона ма ба ҷои ванилин истифода мебарам духтаро. пӯсти лимона дар даруни ами пирогмон чиёрка катимес гаронам беҳад бамазза мешавад духтаро. як бор тайёр кунед, мумкин шумода махбул шавад. дар охир мода орд дар кор мешавад. орда нигоҳ карда меандозем. хамиртонам хай мебинен, ҳар яктаи мо хай метонем пирогка пухтанша. ба ҳама нигоҳ мекунем кани ами сустиву сахтиш туғри шида боша. баъд чи орда андохтанша бас мекунем, дар лист андохта сирх карда мегирем. дар ҷо бошад дӯстои беҳтарини ма, хамири пироги мо тайёр шуд. дар лист меандозем, сирх карда мегирем. сустиву сахтиша духтаро дидем. анам хелкун нағз мегӯя, хушрӯ мегӯя. духтарако ҳаматонда ҳазор раҳмати калон барои видеои моро тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен. ҳазор раҳмат ҳаматонда, миннатдорам. бениҳоят дӯст медорам ҳамаактона. мо аллакай як оила шудагем. як-ду рӯз видео намекунам, бовар кунед, бо ёд мекунам. хиёл мекунам ки тез баҳри шумо видео кунам. дар инҷа камтар сливичный масло, қатъи шоколад дар пар мондум, об кардам. дар болои пирожнимон мекунем оли. дар инҷа боша маскара анам хел қошуқ қатъи кардастам, чунки дар инҷа шаб духтаро баъди соати 10 мумкин нест овоз баланд кардан. барои ҳамин мо хай ҳама қонунҳоя риоя мекунем. барои ҳамин миксер истифода накардам. шумо медонед ки ман миксер дорам. бо ягон хейтер нанависа ки миксер надорӣ, худатема накун. бо хеле гапҳоям шуданаш мумкин айда. як бор дар ёдам ҳаст, видеои нав видеокуниро сар кардагӣ будам. ҳичи надоштам, дар Россия будам. ами пасуда танқисӣ мекашидам. на магазинҳоро медонистам, на гӯё ки ҳичиро намедонистам. баъд чӣ карда будам, салат карда будам. ҳамқа салати хушрӯ кардам мондам, лекин дар лист кардам духтаро. баъд
дар ёди подписчикои постоянним мумкин бошад, агар ки кадометон ҳамо видеоро тамошо кардагед, нависен комментарияда ку дар ёди шумо ҳаста ё ки не. нависта буда ки чи аввал ту парнос бихар, баъд хта тема ку ҳамхе ман нав видео мекардам. ҳамо вақто ман намедонистам ки инқадар мардум бад шида метавонада ки мебина ки як зани тоҷик, як бонуи тоҷик пеш барава ҳамхе гапҳои пасту баланд. баъд оҳиста оҳиста баъд дидум ки ҳама видеода ҳамхе гапҳо мегуфтиянд, як мая не ҳамара ҳамхе дар канали ҳама ҳамхе хейтеро будиянд. лекин меистом фикр мекунам, мегум инами заное ки дар каналшон пухтупазо мемонанд, ҳамиё ку ягон кори бад намекунанд. чида ҳамора гапи бад мегуфта бошанд, ҳамеша ман намефаҳмам. хайу ҳастае бо занҳое ки чӣ мекунанд, хай ба иззати нафси занҳои дигар мераса. хай худо медонем кира гуфтесам, киёра гуфтесам, чӣ хелиёра. хай ӯҳора бурай дар таи комментарияш ягон чӣ бинависанд. лично ман наменависам, намедонам аку барои чӣ ман наменависам. ягон видеои ами пухтупазои нами занҳои тоҷики худмон ки маъқул мешавад ё ки ягон видеои насиҳат бошад, чӣ бошад, лайк мемонам, ягон комментария менависам. аувоиш ки мисол ба иззати нафси занҳо мерасанд, мебуранд дар видео ҳар хел наворо нишон метиҳанд, мая қаро мекунам, маям намехӯрад, лекин ман наменависам, ман мегзаронам. ягон видеое ки худам дар маъқулай, видеоҳои тарбиявӣ, намедонам, видеое ки мада фоида дорад. хали видеоҳои ҳархеларо тамошо кунӣ, даруни сарат пурраи мусор мешавад. барои ҳамин тавсия метиҳам шумо даям тамошо накунед. дар инҷа бошад пирожниҳои мо тайёр шуда. фикр мекунам ки дар видео ҳамаш маълум буд. и гулое ки мондум, ай ҳамо крем камака гирифта будам, ба ҳамо гул мондумша. и гирдои ами пирожни мағзое ҳастанд ки айлавои лист ма бурида гирифта будам, крошка кардамша дар гирдош кардам. дар навор ҳама шахшро нишон дода будам. хай бо ягон чиз нофаҳмо шидагар дар комментария бинависен, ҷавоб метиҳам. бо метавонам ки видеоҳои дигарида комментариятона хонда дар видео ҷавоб диҳам. дар инҷа бошам мо камтарак хӯрок тайёр мекунем. соус тайёр мекунам, мирғ қатия духтаро. хай хушрак тамошо кунен, то ахира бо мо бошен. кадомида ки маъқул боша, маҷбурӣ нестай духтаро. ин хеле ки мисол мо наметавонем ки дар каналмон ягон каса маҷбур биқапем. барои хейтерҳо гуфтум, баъд дар ҳама канал хейтер шуда метавонад. дар видеои ман инагда мешавад ки ягон хейтер пайдо мешавад, ягон гапак мегӯям, нашоти овозам ягон чӣ мегӯям. духтаро як чиз дигаро гуфта гузарам ки овози мада камтар вай гирифтиянд, ирод гирифтиянд. хай худованд ҳар кира ҳар хел овоз додае. як каса овозша бориктар карда, як каса ғавзтар карда. мо наметавонем ку ки чизе ки мо дар кора мо мехоҳем ҳамон чизро талаб кунему, ӯ чизе мо дар муҳайё шавад. не, худованд чизе ки хостагиае дар ҳама ҳамон хел ҳусн додагиае, ҳамон хел овоз додагиае. зиёдиҳо айрӯи овозу мара мисол қазоват кардиянд, қазоват мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамтарӣ кардиянд, гуфта овозиши хеле худаш убтарае хеле. лекин ин кори хуб нест. занҳои муҳтарам, ин кори хуб нест. накунен ин корора. худтон дар гуноҳ мегирен. чӣ дар кора инами коро? ҷада хай ман соус кардестам мерам, ҳамон сари гапҳои хейтерода мерам. лекин и дар комментариям набуд и гап. барои овозум дар ким кадом группаҳое шида пишти ман ғайбат кардиянд. хай кадомеро ғайбат мекунам, гуноҳш кам мешавад. лекин барои худо мегӯям ки дар кор нестаям хе коро. муҳимтар ай ҳамаш чие ки овози ман, худи ман, мисол характери ман, ки будану чӣ будани ман. шавҳарам дар маъқулай,
фарзандон да маҳқул аст. Падару модар фарзандои падарам да маҳқул аст. Сами главни худованд да маҳқулум. худованд хостай марам хеле инсон офаридай. Ман аз замин то осмон шукргузорум. ҳусне ки худованд ба ман додагӣ, ман аз худованд ризоюм барои чизои додагиш, барои ҳусни додагиш, барои овози додагиш, барои бигем ки бузбалагиву харобии додагиш. аз замин то осмон ман розиюм, ман шукргузорум. барои ҳамин шумо переживат накунед. ин да шумо на зарара, ман фоидаи. мисол ман агар ягон хел бошам, зарару фоидаи ман. барои ҳамин беҳуда хутунатай гуноҳ монда, ай пуштия одами дига гап зада чӣ дар корнем хел коро. ман худам мамхе ада дорам. ай паси ҳеҷ кас гап намезанам. и ягон касам дар пеши ман гап зана, амин хе гапора, ман ҳама инсонам мегӯм ки ҳама одама надидӣ, чӣ хел ту гап мезанӣ ҳама одама. лекин одамое ки дидагиам бо қарсак мезананд, мегӯянд ки ҳо гапи ту дуруст аст. инам хеле инсонаён ҳастанд. таваккалшон ба худо, худованд ҳидоят кунад. агар инсон тиллоиам ки боша, бо нафаре пайдо мешавад ки ӯро як гап мегӯяд. ира дар ҳамин ҳаёт бисёр мо рӯпарӯ мешавем дар хе ҳодисаҳо. лишна ман наметавонам ҳамаро ай худам розӣ нигоҳ бидорам. ихе намешавад ки ман бояд ҳамада маҳқул шавам. не, бо ҳастай бо нафарое ки ман маҳқул намешавамшона. просто чӣ гуфтаниям? ҳамка гуфтаниям ки маҳқул нестай. просто тамошо накунед, маҷбур нест ки мисол ман шуморо нафаҳмидам ки ана именно дар ҳамин канали ма бестен, ана ҳамин видеои маро тамошо кунед, маҷбурия. не, ай сари видео ман фақат мегӯм ки кадоме дар видеои мо маҳқул мешавад, то охир моро пайгирӣ кунед. бовар кунед, духтаро дар ин наворум ҳам хеле бисёр гап задам ки ҳоли хетерои набудагиам пайдо мешавад. мегӯянд ки хеле бисёр гап задӣ. дар ҷо хӯроки мо тайёр шид. инам хеле як хӯроки бамаззаак шид, лекин фарзанду қайти шавҳарам қайти шиштем хӯрдем. як рӯзи оддихи шавҳарам да инам хеле сарҷам шишта хӯрдем. бениҳоят ҳамада маҳқул шид. яхе бачаҳом ҳар хел авқота намехӯранд. баъд меша ҳолатое ки як обеда метавонӣ ки ду намуд хӯрок тайёр кунӣ. ягон намедонам якташ картошкаро дӯст медорад, ана яктаи дигаш ҳамин ҳар хӯроке ки кунем мехӯра, бо яктаи дигаш бо дига чӣ мегӯям, не ки ин хӯрока тайёр кардам ҳамаш да маҳқул шид. шишта хушрӯвакам хе хӯрдем бамаззаак, ҳама монда маҳқул шида. раҳмати калон беҳтаринакҳои ман ки ҳарчӣ ки шумо ҳастем, ҳарчӣ ки ҳушам дар шумо мешавад, видео мекунам, чӣ мекунам, дар ғарибӣ будан ман камтар эҳсос мекунам. набошад зиқ мешавам, як чанд рӯз видео намекунам, ягон рӯз просмотр кам мешавад, мегӯям видео намекунам, видеома тамошо накардам, мегӯям чи як рӯз мегузара, ду рӯз мегузара, уже ёд мекунам, мегӯям ки хай бе як бори дига мекунам. агари каратам ки чӣ нашида просмотр нагирифт, намекунам, мегӯям бой байни ягон рӯз мегузара намегузара ки бой нами ёдтон мекунам. бо анам комментариҳоро менависем, мехонам, хурсанд мешавам, бовар кунед. дар ин ҷо чӣ кардистам? тухм жарид кардистам завтракда. бо хостам ки хай камакак навор кунам. ай хеле видеоҳо хеле шида буд намекардам. ака чӣ гирифтам ку духтаро? штатив гирифтам ку. видеокунӣ осон шудага. штатива мемонам, телефона мемонам. баъд корома кардам мегирам. ҳозир хеле видеоҳо бисёр мешавад духтаро. инам хай хушрӯвак тайёр кардам.
خواهم خیلی اکورا نیخش رو میمونی بو که خدا بوغای میشود. چه میگم خوردنی هم نباشه نگاه میکنن قخش روی میخراشد. چی جدا شوهرم چقدر خلیب خریدین با هم تا ایرم گرفتین اما فروشنده گفته که بیاد با مزای بر زن دا معقول می شود. نیکیم انمو سیاه کش چیزی بود که ولی بریده نشان میتیم دروشه کم ترک مزه کرده که خیلی کم تر مزه کهنگی میکنه که هم تریکت بعد نتونستم خورده نخوردمش خیلی زش کرده میخورم گفته چیش دک یک مزه که نتونستم خورده. خیلی دختر و تا ویدیوهای آینده